салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. имрӯз ҳамроҳ ҳасиб бо гӯшти мурғ тайёр мекунем. хуб, маҳсулот барои мо ба мо лозим аст: гӯшти мурғ, намак, қаламфури тез, мурч, як дона тухм ва ана ҳамин хел пакетҳо ба мо лозим аст. хуб, дар аввал ана ҳамин гӯштҳои мурғро майда мекунем ва аз гӯшт майдакунак мегузорем. ҳаракат кунед ки гӯшти мурғро грудинкаша нею, балки ношкиҳоша, яъне карачкаша гиред, ки барои он ки грудинка хушк мебошад ва ҳасиби мо он қадар булаззат намешавад ва барои ҳамин ношкиҳоша гирен хубтар ҳаст. ва боз агар ки ношкиҳо камтар бошад, метавонед якта грудинка андозед, хубтар мешавад. дар ин ҷо ман гӯшти мурғ қариб 1 кило дорам ва ҳозир ай гӯшт майдакунак мегузаронем шуна. ана ҳамин хел гӯштро гузарондем ва акнун ба гӯшт намак мепошем, мурч мепошем, қаламфури тез мепошем каме ва як дона тухмро меандозем. тамошобинони гиромӣ, боз шумо метавонед чӣ хеле ки приправаҳое ки ба шумо маъқул аст, ҳамон приправаҳоро андозед. агар ки ҳасибро кӯдакон низ хӯранд, ҳаракат кунед ки намак ва мурч бошед, бас аст. ва акнун тамошобинони гиромӣ, ҳамаи инро омехта мекунем. хуб, ҳамаи маҳсулотҳоро омехта кардем ва акнун ба ана ҳамин пакет ҳамин маҳсулоте ки тайёр кардем меандозем. ҳамаашро меандозем. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел ҳасибро андохтем ва акнун ҳаракат мекунем ки ҳамин ҳасибро печонем дар ҳамин салафа. маҳсулотро ана ҳамин хел печондем ва акнун бо ана михел пишивой плёнка мепечонем, то ки кушода нашавад. ана ҳамин хел маҳсулотро печондем. шумо низ тамошобинони гиромӣ, ҳаракат кунед ки хуб печонед, ки то ки дар вақти ҷӯшидан бо кушода нашавад нохост. ҳасибро ба дохили деги пури об андохтем. об бояд хунук бошад, об сӯзон набояд бошад ва акнун ба дохили оби хунук мемонем ва агар ки дар мултиварка тайёр кунед, дар дараҷаи 130 дар муддати 40 дақиқа тайёр мешавад. агар ки дар газ ёки плита монед, агар ба дег дар муддати 30 дақиқа бояд ки тайёр шавад. акнун ҳасибро мемонем ки то ки ҷӯшад. ҳатман сарпӯшашро мепӯшем. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел ҳасиби мо тайёр шуд. ман ҳозир нав ай дег гирифтамша, барои ҳамин ҷӯш мебошад ва мемонамша ки каме хунук шавад. хунук ки шуд ва баъд дар яхдон мемонем ки то субҳ истад. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел ҳасиби мо шаб то субҳ истод ва акнун ҳозир ҳасибро мебурем ва мебинем ки дарунаш чӣ хел шудааст.
тамошобинони гиромӣ, ҳасиби мо низ тайёр шуд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. ба ҳамаи шумо иштиҳои таом, хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.